мақбараҳои онвақтаи ашхоси динӣ ва омӣ ё тамоман аз хишти пухта ва ё аз омехтаи хиштҳои пухтаву хом бино ёфтаанд. мақбараҳо гумбазнок буда, дар доштанд ва гоҳо бедар ҳам мешуданд. яке ба дигаре монанд набуд, ҳар кадом шаклу намуди махсуси худро дошт. ҳамон як марому мақсад дар ҳар яке ба таври худ таҷассум меёфт. мақбараҳои Султон Санҷар дар Марв ва Абу Саид дар Майхона, Туркманистон, мақбараи Қарахониён дар Узган, Қирғизистон, мақбараҳои деҳоти Саёд ва Хоҷа Нақшрон дар наздикии шаҳри Турсунзода, сохтмонҳои меъмории Чоркӯҳ, Тоҷикистон ва ғайра саҳифаҳои махсус ва дурахшони таърихи санъати меъмории Осиёи Миёна аст, ки меъморон ва бинокорони асрҳои 11-12 музайян намуданд. дар ин давра ҳунари амалӣ ҳам ба пояи баланди тараққӣ ва такомули худ мерасад. намунаҳои ҳаккокии рӯи гаҷ, чӯб ва мармар, инчунин сафолҳои кандакоришуда хеле олӣ ва бошукӯҳанд. устоҳои гулдаст дар сохтани нақшҳои ҳандасию наботӣ ва тасвири асотирии ҳайвонот ҳунарнамоии ҳайратангезе кардаанд. хусусан катибаҳои гулхати куфӣ ва насх диққати ҳар бинандаро ба худ мекашад. нақшу нигори хеле ҷолиб ва дилчасп, гоҳо бо оддитарин воситаҳо ба ҳар шакл чидани хиштҳо ва дар нақшҳо истифода намудани хиштрезаҳои тарошида ва суфта ба вуҷуд оварда мешуд. дар сабк ва тариқи ороишоти сохтмонҳои бошукӯҳи ин замон анъанаи давраҳои гузашта давом ва инкишоф ёфта, дар айни вақт навоварии устоҳои бинокор низ ба назар мерасад. омезиши анъана ва навпардозӣ дар зебу зинат ва ороиши ёдгориҳои меъмории асрҳои 11, 12 ва ибтидои асрҳои 13 ҷиҳатҳои ба худ хос ва такрорнашавандаи бахшида аст. илму адаби тоҷик дар асри 11 аввали асри 13. тағйироти сиёсии охирҳои асри 10, яъне аз байн рафтани давлати Сомонӣ ба муваронаҳр соҳиб шудани қаррохониҳо ва ба дасти ғазнавиён гузаштани Хӯросон ба ҳаёти фанӣ ва адабии халқи тоҷик таъсир накарда натавонист. тараққиёти илм ва маданияти халқҳои Осиёи Миёна, пешрафти забони дарӣ ва адабиёти тоҷик дар натиҷаи ҷангҳои пайдарпай ва задухӯрдҳои дохилӣ то як дараҷа боз дошта шуд. ба вуҷуд омадани давлати бузурги Маҳмуди Ғазнавӣ ва ба як марказ муттаҳид гардидани тамоми хоки Хӯросон, Чағониён, Қатлон, Тахористон, қисми асосии Эрон ва шимоли Ҳиндустон барои равнақи илму фан ва адабиёт аз нав баъзе шароит ва имкониятҳо фароҳам овард. дар ин давра муносибати Осиёи Миёна, махсусан Хӯросон ва Тахористон бо Бағдод тақвият ёфта, нуфузи Бағдод дар давлати Ғазнавӣ дар Маваронаҳр ва Хӯросон хеле афзуд. ин муносибат дар навбати худ боиси он шуд, ки дар айёми ғазнавиён забони арабӣ ниҳоят дараҷа паҳн гардид. агар дар аввалҳо корҳои девон, идораи роҷеъ ба мукотибаҳои давлатӣ бо забони дарӣ анҷом ёфта бошад, акнун комилан ба забони арабӣ гузашт. дар девон бештар одамони арабидон ба кор кашида шуданд. аз ин ҷост ки аз давраи ғазнавиён сар карда калима ва ибораҳои арабӣ беш аз пеш ба забони тоҷикӣ дохил шудан гирифтанд. дар он замон адабиёти тоҷик асосан дар пойтахти давлати Ғазнавӣ марказият пайдо намуд. чӣ навъе ки сарчашмаҳои адабӣ қайд кардаанд, ба дарбори Султон Маҳмуд даҳо шоирон гирд омада буданд. Султон Маҳмуд маҳз барои шӯҳрат ёфтан ва мавриди мадҳу ситоиш қарор додани корнамоиҳои худ ҳомии адабиёт гардид. аз ҳамин сабаб ҳам жанри қасидаи мадҳия дар ин давра хеле ривоҷ гирифт. яке аз шоирони бузурги қасидасаро, ки дар дарбори Султон Маҳмуд ба унвони Маликушуъаро мушарраф гардида буд, Абулқосим Ҳасан ибни Аҳмад унсурии балхӣ мебошад, ки дар солҳои 60 асри 10 таваллуд ёфта, соли 1039 вафот намудааст. ӯ пас аз таҳсили илму ҳунар
ба воситаи бародари Султон Маҳмуд Амир Наср ба дарбори давлати Ғазнавӣ роҳ ёфт. унсурӣ дар аксарияти лашкаркашиҳои Султон Маҳмуд иштирок намуда, қисми асосии қасидаҳои худро ба васфи ғалабаҳои султон бахшидааст. муосиронаш ӯро чун устоди забардасти сухан бисёр таъриф ва таҳсин кардаанд. ба қалами ӯ чанд маснавии ошиқона ки порчаҳои парокандаи онҳо то замони мо расидаанд, аз ҷумла маснавии вомиқ ва узро тааллуқ доранд. унсурӣ сабки баёни мураккаб ва пуристиораи қасидаи Маҳдияро ба адабиёти форсу тоҷик татбиқ намуд. Абулҳасан Алии Фарухӣ вафоташ соли 1038 ва Абу Наҷм Аҳмади Манучеҳрӣ вафоташ соли 1041 низ аз намоёнтарин шоирони дарбори Ғазнавӣ буданд. умуман мавзӯъҳои мадиҳавӣ ва айшӣ ба назми доираи Ғазна хос аст. шоирони ин давра жанрҳои адабии аҳди Сомонёнро инкишоф медоданд. онҳо махзани воситаҳои тасвири бадеии адабиёти форсу тоҷикро ғанитар гардонида, сабку санъатҳои нави шеъриро низ ба миён гузоштаанд. нашъунамои илму фанни асри даҳ ки дар шароити истиқлолияти давлатӣ ба амал меомад, дар асри 11 низ давом намуд. намояндаи барҷастаи илм ва донишманди бузурги ин давра Абу Али ибни Сино буд ки тавсифи ӯ дар фасли гузашта оварда шуд. дигар аз олимони маъруфи ин давра Абу Райҳон Муҳаммад ибни Аҳмади Берунӣ солҳои 973-1051 мебошад. Берунӣ дар яке аз деҳоти атрофи шаҳри Хоразм таваллуд ёфтааст. аз рӯи нақлу ривоятҳо ӯ тамоми умри худро барои аз худ кардани дониш сарф намуда, ғайр аз ҷашнҳои Наврӯз, иди соли нав 21 март ва Меҳргон, иди ҳосилғундорӣ 21 сентябр, дигар ҳама вақт машғули корҳои илмӣ будааст. Берунӣ ба саёҳат шавқи зиёде дошт ва асосан бо мақсадҳои илмӣ мусофират менамуд. яке аз маҳалҳое ки ӯ то як андоза бештар истиқомат кардааст, Ҷурҷон яъне Гургон ном вилояти канори баҳри Хазар мебошад. дар вақти ба Ҷурҷон омадани ӯ Қобус ибни Вушумгир солҳои 976-1012 ҳукмрони он ҷо буд. Қобус яке аз одамони фозил, донишманди адабиёт ва ҳомии илм ҳисоб мешуд. худи ӯ низ якчанд асар таълиф намудааст. Берунӣ дар солҳои 999 1000 Ал-Осорулбоқия Анил Қурунил Ҳолия ном асари худро ба поён расонд. ӯ дар ин асар тақвим ва санаҳо, инчунин ҷашнҳои суғдиён, хоразмиёни қадим, форсҳо, юнониён, яҳудиён, исавиён ва мусалмононро тасвир намудааст. ин асар муҳимтарин сарчашмаи таърихи халқҳои Осиёи Миёна ва тамоми Шарқ мебошад.